дармонгоҳи стоматологии Садаф тахфифи рамазонӣ эълон кардааст. Тахфиф аз санаи 13 апрел оғоз шуда то 13 майи соли ҷорӣ идома мекунад. Ҳама намуди табобат аз ҷумла гузоштани дандон, гузоштани имплантатсия яъне шинондани решаҳои сунъӣ, кандани дандон ва рентген 15% арзон карда шудааст. ба ҷузи ин масъулини дармонгоҳ табобати ройгонро ба роҳ монданд. нафароне ки маъюб ё ин ки аз оилаҳои камбизоат бошанд, агар ҳуҷҷати тасдиқкунанда пешниҳод кунанд, дармонгоҳ пурра ройгон хизмат мерасонад. иқдоми мазкур то охири моҳи шарифи рамазон яъне санаи 12 май идома мекунад. дар доираи ин аксия то имрӯз аллакай шаҳрвандони зиёд муроҷиат намуда аз табобати дастрасу босифат бархурдор шуданд. фотима қодирова яке аз мизоҷони дармонгоҳи стоматологии Садаф аст, ки давоми наздик 1 моҳ инҷониб табобат мегирад ва аз ноҳияи Арс буда барои табобат ва пломба кардани дандон ба суғд омадааст. фотима аз эълон шудани тахфиф бахшида ба моҳи шарифи рамазон хушҳол аст, ки зеро баъди пурра табобат гирифтан хароҷоташ бинобар аксия то ҷое кам мешавад. ҳадафи интихоби дармонгоҳи стоматологии Садафро ин мизоҷ ба сифати хуби хизматрасонӣ ва табобати босифат вобаста намуд. сифати корашон беҳтарин, ҳама чизошон одноразовӣ, аз бемориҳои сироятӣ барои муҳофизат кардан бояд одам ҳама чизои одноразовӣ барои дандонпизишко зарурият ҳаст. барои мин Садафа интихоб кардам. дармонгоҳи стоматологии Садаф пурра бо таҷҳизотҳои замонавӣ ки аз кишварҳои хориҷӣ харидорӣ карда шудааст муҷаҳҳаз мебошад. бино ба гуфтаи духтурон, истифодаи таҷҳизоти муосири тиббӣ кори табибони марказро хеле осон мекунад, зеро баъди гузоштани рентген тамоми касалиҳои дандон ва решаҳои он маълум карда мешавад. табибони дармонгоҳи мазкур кор бо таҷҳизотҳои замонавиро аз мутахассисони Москва омӯхтанд. дар марказ тамоми таҷҳизотҳое ки барои табобат зарур аст як карата истифода бурда мешавад. сохтан ва тайёр намудани дандонҳои сунъӣ бо металлокерамика тавассути компютер ба роҳ монда шудааст. табибони дармонгоҳи стоматологии Садаф барои мизоҷон муолиҷаи тезу босифатро кафолат медиҳанд. гузориши Ганҷина Олимова, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.